холодильник калон, як тарафаш хоб холодильник, як тарафаш морозильник. Спалин гарнитурай хоб шифонери дудараи ойнадор медрояд, диванаш медрояд. Хоб марҳамат шифонер барои кӯдакон детский шифонер меган, барои ошхона марҳамат истифода бурдагиай 240 мизу курсиҳо барои ошхона дар ҳолати аъло ки барои ширкатҳо бурда расонидан ба тамоми терминалҳое ки дар шаҳри душанбе ҳастанд, водии вахш, хоб суғду хатлону бадахшон то терминалҳоро бурда расониданаш ройгон аст. Аз тарафи прихожка барои далез, барои даромади хона, кати хоби дуқабата, двухъярусни кроват барои кӯдакон, мебел барои ошхона хоб нав ҳастанд. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Салому алайкум муштариён, мизоҷони муҳтарам. Марҳамат маркази савдои Паншер аз тарафи бозори Саховат, аз тарафи Корвон болотар тақрибан 50 то 70 метр аз тарафи хӯрокаи Саховат ҳамаи маркази савдои Паншер ҷойгир аст. Марҳамат ин тараф ба маҳаллаи 46 бурда мерасонад ва перекроскаи 46 Паншер, баъд бозори Саховат, бозори хӯрокаи Саховат мешавад. Маркази савдо дар ҳамин ҷо ҷойгир аст. خب السلام علیکم مشتریان مزاجان محترم. مرحمت امروز ما در مرکز سودای پنشهر مرحمت خب یخدان ها خلادینیکو کلان حجم میده حجم خب با نرخ‌های دسترس مرحمت اکثریتش رو از فدراسیون روسیه میونن قریب 90-95% رو در 15% رو از شهر دوشنبه مخمون خریداری میکنیم و تعمیر کرده میفروشیم. کدامش که تعمیر طلب باشن تعمیر میکنیم. مرحمت холодильник американский истеҳсоли амрико. хоб 4 аз ҳама холодильники калон, як тарафаш хоб холодильник, як тарафаш морозильник. марҳамат хоб 4500 сомон нархаш бо хариду фурӯш мешавад. марҳамат холодильники LG южный корейский. хоб марҳамат дохили холодильник қариб кинав аст, қариб кинав истифода бурдагӣ дар ҳолати хуб қарор доранд. марҳамат хоб плитаҳои электроплита меган, барқӣ ҳам газӣ. хоб духовка дорад. марҳамат газ ва комфортка дорад. хоб барқӣ ҳам истифода бурда мешавад. хоб нархаш 1000 сомон бо муомила доранд. хоб мошинкаҳои ҷомашӯӣ стиральни мошинаи LG марҳамат 7 килога дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб 2000 сомон нархаш вобаста ба килош 2000 сомон бо савдо мешавад. марҳамат дар шаҳри душанбе бори дигар такрорам шавад, дар шаҳри душанбе дастрасиш ройгона то пешхона дастрасиш. хоб барои насб ва ҷойбаҷой гузариш бо ҳама муштарӣ мо ба мизоҷон мо муомила мекунем, шартнома мекунем. дастрасиш дар шаҳри душанбе ройгон аст. марҳамат муштариёни муҳтарам, холодильникҳои Novfrost, Samsung, хоб LG, хоб холодильники Samsung марҳамат хоб 2800 сомон холодильник бениҳоят калон аст. аз федератсияи русия овардагӣ холодильники Samsung ягон бор таъмир кардагӣ нест, ягон бор таъмир нест. кафолаташ аз 1 моҳ то 3 моҳ. хоб дар ҳолати агар ягон вай проблема шавад ҳатман таъмир ё ки бозгашт гирифта мешавад. кафолат дорад аз 1 то 3 моҳ. ягон ҷои шубҳаш нест. марҳамат хоб аз 1000 сомон холодильникҳо аз 800 сомон сар мешавад то 4500 вобаста ба қаду басташон аз 800 сомон то 4500 сомон холодильникҳо ҳастанд. марҳамат марҳамат муштариёни муҳтарам, диванҳо хоб диванҳои раскладной меган, диванҳои раздвижной меган. хоб пеш омада ай дарунаш меброяд
ду қабата вай двухспални крават мешавад, кати духоба мешавад. баъзеш фақат барои шиштан аст. марҳамат нархош 1000 сомон, 1500 сомон. кати двухспални крават марҳамат, кати барои 2 одам 1000 сомон нархш. матрасаш пружина марҳамат, матраси сурх пружина 1000 сомон. вай дивани раздвижной аз тагаш мебарад ва 1500 сомон бо савдо мешавад. манаи хокистаранг инам 1500 сомон, вайш 1000 сомон. шифонер ширкати хоб туркияй, хоб дар вай спалин гарнитурай, хоб шифонери дудараи ойнадор медрояд, диванаш медрояд. ширкати килим аст, бениҳоят дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб нархиш 4000 сомонӣ бо савдо мешавад. дар шаҳри душанбе дастрасиш ройгон аст, то назди хонаша дастрас ройгон аст. барои васл ва ҷобаҷогузорӣ шартнома мешавад. марҳамат. хоб шифонер хоб ҳозиразамон 4 дара, як тарафаш барои либос, як тарафи дигаш ба полка дорад. марҳамат 1200 сомон, ҷои мешудагиш 1200 сомонӣ. марҳамат. хоб ира мини стенка мегӯянд. хоб аз ду тараф шифонер барои либос дорад, дар байнаш барои хоб асбобу анҷом, барои чойноку пиёла, ягон чиз агар рӯзгор дар монданӣ бошед. марҳамат. хоб 1500 сомон бо савдо мешавад. марҳамат. хоб прихошкаи сиёҳ дар даромади хона, дар даромади ҳуҷра монда мешавад барои либосовескунӣ. ин бисёр ҳолат хуб дорад. истеҳсоли германия. марҳамат. нархиш 1000 сомонӣ. хоб марҳамат шифонер барои кӯдакон, детский шифонер мегӯянд. хоб нархиш 600 сомонӣ. нархиш 600 сомонӣ. ҳар дуямашон 600 сомонӣ. ҳариш ба детский барои кӯдакона ҳастанд. шифонери кӯдакона. шифонер барои калонсолон хоб ду дара, ҳар ду дараш ҳам ойнадорай. хоб 1800 сомонӣ. 1800 сомонӣ нархаш. хоб баъд шифонери хокистаранг 5 дара 2000 сомонӣ. хоб шифонери 6 дараи роза 1600 сомонӣ. 1600 сомонӣ. марҳамат. хоб шифонери 4 дараи роза. шифонери 4 дараи роза хоб 800 сомонӣ. марҳамат. хоб бабад стенкер. хоб марҳамат муштариёи муҳтарам мизоҷон. хоб стенка 4 метр дарозиаш барои хонаҳо, ҳам ҷои либос дорад, ҳам барои чойнок пиёла, ҳам хеле ягон чиз пасуда мондан. марҳамат. нархаш 2000 сомонӣ. 4 метр дарозиша. хоҳишмандон марҳамат. истеҳсоли ӯзбекистон аст. истеҳсоли ӯзбекистон. марҳамат. марҳамат спални гарнитур дар ҳолати хуб қарор дорад. хоб дар комплекташ шифонери 6 дара медрояд. хоб дивани двухспални дукаса бе матраса, дар ҳоли ҳозир бе матраса. фармоиши муштарӣ ё мизоҷон мегем, фармоиш ҳамуро нигаҳ мекунем. чӣ хел матрасе ки фармоиш метад, ба хоҳиш ҳам муштарӣ вай мекунем. ки ойна медрояд. ҳозира нархаш 3500 сомон. дастрасиш ройгон дар шаҳри душанбе. барои васл ва ҷобаҷо гузариш бо муштарӣ шартнома мешавад. моли заводской то 1000 сомонӣ 3 дараи хокистаранг. ҳам ҷои либос дорад, ҳам барои рафи, барои ягон просину палатинса ин ва ё марҳамат дорад ду тараф. хоб шифонери 4 дара. хоб тахташ истеҳсоли Қазоқистону Россия нав аст. ягон бор истифода бурдагӣ. як тарафаш ҷои либос, як тарафаш барои полка. 4 та полка мондагӣ. 1200 сомон нархи охиронаш. 1200 сомон. марҳамат. хоб инора курсӣ барои 2 одама, хоб ё ки 2 кас инаш напротиви якдигар мешаванд. барои ошхонаҳо истифода бурдан мумкин аст. барои ҷои компютерни залҳо истифода бурдан мумкин аст. кухни гарнитур. хоб барои ошхона, мебел барои ошхона марҳамат истифода бурдагӣ аст. 240
تخمیناً هم خیلی میبرد. خب نرخش 2000 سومونی در حالت خوب استفاده برده در همین بازار ما، در همین مجمع. خب کухни гарнитурро истифода бурда шудагиам ёфт шудан мумкин аст ба ғайре ки мо дорем бо дигар бачаҳам доранд. кухни гарнитурро нисбат ба наво арзонтаранд. марҳамат мизоҷони муҳтарам, истифода бурдагиёро марҳамат ёфт кардан мумкин аст. 1000 сомон 1500 арзонтар аз нархи навош. марҳамат. خب شیفانری سه درد بینش آینه‌دار استحصال تاجیکستان 1000 سومانی با معامله میشه. ممکن تا 800 سومون 900 سومون هم سودا شود. مرحمت. стул ҳо дар ҳамин маркази мо марҳамат аз 100 сомон то 200 300 сомон стулҳо вобаста ба мулоим ё сахт буданаш. марҳамат. марҳамат мизоҷони муҳтарам, хуб мебел барои ошхона, хуб ҳам фармоишам дар як вақт фармоишам қабул мекунем. 1000 сомон 1 метраш, агар ҳамин 3 метр бошад 3000 сомон, вобаста ба ҳамон ошхонаи шумо 2 метр бошад 2000 мешавад, 240 бошад 2400. фармоиш дигар хел қабул мешавад. фармоиш вобаста ба материал, вобаста ба ҷои ҳамон одам 1200 сомон, 1500 сомон, 1700 то 2000 2500 вобаста ба маҳсулоти материал чанд қадаре ки мисол нағз ба сифати мебошад бисёртар мешавад. марҳамат. خب مشتریای محترم، میز و کرسی ها برای آشخانه در حالت اعلا، در حالت خوب قرار دارند. نو هستند، نو به نهایت نو. همون سیاهش خب 1800 سومونی 4 تا کرسی قطعی، 2200 سومونی 6 تا کرسی قطعی. اینش 4 تا و سنگ مرمر، همین سفیدش 4 تا کورسی قطعی، 4 تا کورسی قطعی 2500 сомон бо 1 сум савдо мешавад. марҳамат. хоб кухни гарнитур марҳамат дар ҳамин ҷаҳат барои ошхона будастай, инам рабочи 2000 сомонӣ хокистаранг истифода бурдагия. марҳамат. хоб курсиҳо барои идораҳои давлатӣ ё ки барои ширкатҳо, барои директорс ки мегӯянд марҳамат аз 800 сомон сар мешаванд. курсиҳо дар ҳолати хуб қарор доранд, рабочӣ ҳастанд. бори дигар агар такрорам шавад, хоб бурда расонидан ба тамоми терминалҳое ки дар шаҳри душанбе ҳастанд, водии вахш, хоб суғду хатлону бадахшон, то терминалҳоро бурда расониданаш ройгон аст. аз тарафи мо ройгон аст. бори дигар хотиррасон мекунам. бо агар як бор дигарам такрор шавад, агар аз дукон ё мағозае ки ду чиз харидорӣ шавад, ҳатман ягон чиз тӯҳфа мешавад. марҳамат. тройка. хоб тройка сегона меганирад. хоб 2.5 то 3000 сомон вобаста ба калонию майдагиша дар ҳамин бозори мо ёфт шудан мумкин аст. марҳамат. хоб стол бо 2500 сомон чӯби тоза, 2500 сомонӣ чӯби тоза. кухни гарнитур марҳамат барои ошхона 1500 сомонӣ. 1500 сомонӣ. марҳамат. истифода бурдагиам. як нафара кати хоби як нафара. хоб 600 сомон. 600 сомонӣ вобаста ба вазъияти ҳамун кати хоб аст. 600 то 800 сомон ёфт шудан мумкин аст. марҳамат. дастрасӣ дар шаҳри душанбе ройгон аст. хоб прихожка барои далез, барои даромади хона 600 сомон то 800 сомон то 1000 сомон дар ҳамин маҷмӯа ёфтан мумкин аст. марҳамат. хоб барои ошхона марҳамат тумба 500 сомонӣ, фақат қисми поёнӣ барои ошхона, қисми поёниш 500 сомонӣ. навай.
خب стенка خب 1000 сомонӣ 1000 сомонӣ стенка. خب шифонер седара купе меган дарош дар борои ролик мераванд меянд 2500 сомонӣ. خب кати хоби дуқабата двухъярусни крават барои кӯдакон ҳамин сабзаш خب ба ДСП материалаш ДСП 1300 сомонӣ. инаш чӯб 1500 сомонӣ бе матрас марҳамат барои кӯдакон кати хоби дуқабата меган двухъярусни крават. курсиҳо марҳамат 250 сомонӣ курсӣ бо муомила дорад савдо мешавад марҳамат. мизҳои чойнӯшӣ марҳамат муштариёи муҳтарам мизҳои чойнӯшӣ хоб размерҳо 120 ба 150 450 сомонӣ нархшон нав ҳастанд бениҳоят дар ҳолати хуб қарор доранд нав ҳастанд марҳамат барои иду маъракаҳо барои чойнӯшӣ марҳамат. барои ошхона бори дигар мебел барои ошхона хоб нав ҳастанд 1000 сомонӣ. خب 1 متر مربع 1 مترش خب 3 متر 3000 سومون 2 مترش 2000 سومون فرمایش قبول می شود وابسته به مقداری که در ما اشخانه همه مشتری است فرمایش ما قبول میکنیم فرمایش شرطنامه‌ای است خب رفته رسونیدن چسبوندن همش در داخلش میدراید مرحمت ویتیشکا فقط سوم ویتیشکا اگر مشتری و شرطنامه کنیم سوم ویتیشکا را میگیریم تا میگه همش رایگان است مرحمت. بله نوام مرحمت سراغای ما بازاری سخاوت مرکز سودای پنشهر ارنتیر تلفن بازار ارنتیر تلفن بازار رقم های تلفن 98 35 37 با یک 5 دیگر بار دیگر تکرار میکنم 98 35 37 با یک 5 دیگر یک رقم تلفن دیگر 987 6543 79 یک بار دیگر تکرار میکنم 987 6543 79 مرحمت. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат.